пойтахт 18. хабари рӯз дар Азия плюс. салом сомиёни азиз, шуморо бо хабарҳои ин соат дар нашри мустақим ман Лайли Назарзода шинос мекунам. шумо метавонед моро ҳамзамон тариқи видеоӣ дар платформаҳои хабарии агентӣ низ дида бошед. прокуратураи генералии Тоҷикистон эълон доштааст ки Диловар Ҷураев дар Россия озод гардид. Диловар Ҷураев шаҳрванди мамлакат бо дархости ҷониби Қирғизистон дар Новосибирски, Россия боздошт гардида буд. Қирғизистон Ҷураевро ба авбошӣ ва барангехтани низои миллӣ муттаҳам медонист. ҷониби Тоҷикистон дар навбати худ барои ҳамкории судманд дар раҳо кардани Диловар Ҷураев аз прокуратураи генералии Россия миннатдорӣ кардааст. ҳукумати шаҳри Душанбе ба нафақагирони аз 75 сола болои пойтахт ба маблағи 100 сомонӣ ёрии якдафаӣ намерасонад. тавре Базия плюс аз раёсати агентии суғуртаи иҷтимоӣ гуфтанд, ин кӯмак ба нафақагирон ҳамасола як бор дар тирамоҳ расонида мешавад. рӯйхати онҳоро ҳукумати ноҳия ба ҳукумати шаҳр пешниҳод мекунад ва баъдан маблағгузорӣ ҷорӣ мегардад. нафақагирон метавонанд бо шиноснома ба бонкҳои ҷоизисти худ ҳозир гардида маблағро гирифта бошанд, зеро он ба кортҳои нафақагирӣ гузаронида намешавад. дар 10 моҳи соли ҷорӣ Тоҷикистон аз ҳисоби интиқоли нерӯи барқ ба кишварҳои ҳамсоя беш аз $91 миллион фоида ба даст овардааст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2020 $41 миллион зиёд аст. дар ин давра дар ҷумҳурӣ беш аз 17 миллиард киловатт-соат нерӯи барқ истеҳсол гардидааст. қайд карда мешавад, ки тибқи созишнома содироти нерӯи барқ ба Узбекистону Афғонистон дар давраи баҳору тобистон 3 миллиард киловатт-соат пешбинӣ шуда буд. дар ҳамин ҳол дар худи ҷумҳурӣ аз моҳи октябр инҷониб сокинони деҳот бо маҳдудият барқ мегиранд, ки аз ҷорӣ шудани он расман хабар дода нашудааст. холдинги энергетии барқи тоҷик инро бо гузарондани корҳои профилактикӣ дар зеристгоҳҳо, хаттҳои барқ ва нерӯгоҳҳои барқи ёбӣ шарҳ додааст. ҳукумати Россия созишнома бо Тоҷикистонро дар бораи ташкили низоми муттаҳидаи дифоъи зидди ҳавоӣ маъқул донист, менависад ТАСС. акнун ин ҳуҷҷат ба президенти Россия ҷиҳати ирсол ба Думаи давлатӣ барои тасдиқ пешниҳод мегардад. ҳайати шахсӣ зери раҳбарии фармондеҳии нерӯҳои ҳавзаи марказии ҳарбии Россия қарор гирифта, идоракунии амалиёти муштараки ҷузутомҳо дар сарҳадҳои қитъаҳои ҷудогонаи амнияти дастаҷамъӣ ба дӯши фармондеҳии нерӯҳои ҳарбии ҳавоӣ ва дифоъи зидди ҳавои Тоҷикистон вогузор мегардад. созишнома ба муҳлати номуайян баста шуда, вале ҳар кадоме аз тарафҳо бо фиристодани огоҳномаи хаттии пешакӣ ба ҷониби дигар ҳуқуқ доранд онро дар ҳама гуна вақт қатъ карда бошанд. зикр мегардад, ки созишнома бо мақсади беҳбуди самаранокии мудофиаи зидди ҳавоӣ дар минтақа баста хоҳад шуд. иёлоти муттаҳидаи амрико тавассути агентии худ оид ба рушди байналмилалии USAID ба Тоҷикистон барои идомаи мубориза бо пандемияи COVID-19 117,000 вояи ваксинаи Pfizer тақдим кардааст. сафорати амрико хабар медиҳад, ки боқӣ монда наздик ба 82,000 вояи ваксинаи дигар ин ҳафта интиқол меёбад. интиқоли имрӯзаи ваксинаи Pfizer ба Тоҷикистон як қисми уҳдадориҳои ҳукуматии амрико оид ба эҳдо кардани беш аз 1 миллиард ваксинаи COVID-19 ба кишварҳои эҳтиёҷманд ба таври бехатар, одилона ва бидуни шарт гуфта мешавад. имрӯз соати 18 бо вақти Душанбе дар варзишгоҳи Остона Аренаи Қазоқистон бозии дӯстонаи дастаи мунтахаби Тоҷикистон оид ба футбол бо дастаи мунтахаби Қазоқистон баргузор мегардад. вохӯрӣ дар пеш истодаро ҳайати доварон аз Беларус хидмат мекунад. ин бозии дӯстонаро телевизиони варзиш ба таври мустақим намоиш медиҳад.
агентии обу ҳавошиносии мамлакат хабар медиҳад ки рӯзҳои 17 ва 18 ноябр дар ҷумҳури ҳавои ноустувор дар назар дошта шуда эҳтимол борон борад. дар домана кӯҳҳо боришот ба барфи тар табдил меёбад. дар ин давра ҳарорати рӯзонаи ҳаво аз 10 то 12 дараҷа поин хоҳад рафт. дар баъзе ноҳияҳои алоҳида шамол бо суръати то 13-18 метр дар як сония вазида. дар вилояти хатлон чангу ғубор ба амал омада дар баъзе минтақаҳо туман мефарояд. дар душанбе низ боришоти борон дар назар дошта шуда, сипас он ба барфи тар табдил меёбад. ҳаво дар ин рӯзҳо то 3 ё 5 дараҷа паст мешавад. хуб, ин буд нашри ҷанбастии барномаи хабаре дар радиои Азия плюс. шумо метавонед ҳамарӯза соати 18 шом пахши зиндаи барномаи моро дар саҳифаи Instagram, YouTube ва Facebook тариқи онлайн дида бошед. моро ҳамроҳӣ намоед.